наздикони Иззатамон, якуми ҳуқуқи муҳоҷирони тоҷик дар Русия ки ҳоло дар боздоштгоҳе дар Душанбе қарор дорад, мегӯянд вазъи саломатии ӯ хуб нест. Муҳаммад Юсуф Холов, писари Иззатамон, дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт ки падараш соли гузашта гирифтори бемории коронавирус шуда буд ва то ҳол аз дардҳое ки зоҳиран аз таъсири сирояти коронавирус пайдо шуда буданд азият мекашад. Худашро хуб ҳис намекунад. Пештар дар озодӣ ҳам аҳволаш чандон хуб набуд. Аз фишорбаландиву дардҳои дигар азият мекашад, гуфт ӯ. Муҳаммад Юсуф падарашро охири ҳафтаи гузашта дар боздоштгоҳи Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон дидааст. Ӯ гуфт намедонад ки падарашро табибе муоина кардааст ё не. Ҳоло ду адвокат гирифтем ки аз ҳуқуқҳои ӯ ҳимоя кунанд. Адвокатҳо масъалаи муоинаи ӯро низ дар миён мегузоранд, афзуд ӯ. ҷонибдорони Иззатамон дар хориҷи кишвар мегӯянд ба эҳтимоли зиёд ӯ шиканҷа шудааст. Писараш мегӯяд дар чеҳраи падараш ҳеҷ осори шиканҷаро надидааст. мақомот то ҳол дар бораи вазъи саломатии Иззатамон ки рӯзи 25 март дар Москав нопадид шуд ва чанд рӯз баъд аз боздошти ӯ дар Душанбе хабар доданд, маълумоти расмие нашр накарданд. Боздошти ӯ хашми муҳоҷирони тоҷикро дар Русия барангехт ва даҳон нафар дар назди сафорати Тоҷикистон дар ин кишвар эътироз карданд. Ӯ раиси маркази тоҷикон аст ва пайваста ҳукумати Тоҷикистонро танқид мекард ки барои ҳимоят аз ҳуқуқи шаҳрвандонаш дар Русия кӯшиш ба харҷ намедиҳад. Созмони онҳо ҳамчунин ба муҳоҷирони муҳтоҷ кӯмакҳои ҳуқуқӣ ва молӣ мерасонд. Мақомоти Тоҷикистон гуфтанд ки ӯ бо иттиҳоми қаллобӣ ва бар асоси шикояти як шаҳрванди кишвар боздошт шуд. Даҳон нафар дар шабакаҳои иҷтимоӣ ин иттиҳомро нодуруст хонда талаби раҳоии Иззатамонро доранд. Бархаи дигар ки наворҳояшон дар саҳифаҳои наздик ба мақомоти тоҷик дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр мешаванд, ба ҷонибдорони Иззатамон вокуниш карда боздошти ӯро кори дуруст медонанд.